ҳаматон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. бародаро, имрӯз шуморо аз нарху намои мошинбозори Хуҷанд бохабар месозем. ба канал обуна шавед ва лайк моданро фаромӯш насозед. рафтем. ина бародаро, маърамат BMW E60 бо лақаби Qosh маърамат, соли 2010, мотори 3 дизел бародаро. 3 бензин бародаро. Мошина обзор мекунем. Хушро нигоҳ кунед. Олки балон диск нав бародаро. 4 электропакет, мультирул, коробка автомат бародаро, салоно кожа, люк дорад. Пробегаи 216 000. Армат салони қафои мошин бародаро. Дар қафошам чӣ дошта, монитор доштааст. штокҳои заводской бародаро. ҳолати салони мошин. документош навокиреги як мошинаги бародаро. нарха боша 130 000 сомон. мошин боз камтар савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 718 0074. не бародаро, агар ки мошин маъқул шуд, ба ин номеро занг мезанед. мошин бо камтар савдо мешавад. маърамат. ина бародаро, маърамат Kia Sportage соли 2016, мотори 2. маърамат мошин обзор мекунем. хушро нигоҳ кунед. вақти балон диск на бародаро. мошин вагон без ключои дасту дутадараш. 4 электропакет, мультирул, коробка автомат. пробегаш 127 000. салоно кожа, панорама, монитор дора бародаро, старт стоп, сиденё лифт. ҳолати салони қафои мошин бародарҷонино. маърамат. аксиду 70 гуфтедӣ? нарха бошад бародаро 170 000 сомон. мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 86 37 77. не бародаро, агар ки мошин маъқул шуд, ба ин номеро занг мезанед. мошин савдо мешавад. маърамат. ина бародаро, маърамат Hyundai Avanta соли 2017, мотори 1.6 бензин бародаро. мошин обзор мекунем. хушро нигоҳ кунед. мошин вагони бародаро. ҳолатҳои балон диск нав без ключои дасту. 4 электропакет, коробка автомат, мультирул, пробегаш 72 000 футосян. салоно кожа, монитор дорад. ҳолати салони қафои мошин бародаро. мошин старт стоп. нарха бошад бародаро 130 000 сомон. мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 74 99 99. ина бародаро, агар ки маъқул шуд, ба ин номеро занг мезанед. мошин савдо мешавад. ина бародаро, маълумат Kia Sportage соли 2014, мотори 2 дизел бародаро. мошина обзор мекунем.
хушро нигоҳ кунед. Мошин вагони бордоро. Латҳои балон, диск, лав бордоро, бес ключҳои дасту дута дараш, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа, люк надора бордоро. Мошин 4 ВД бордоро. Старсток дора бордоро. Чанд пуле? нарх бошад бародаро 130 000 сомон. Мошин боз савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот 92 74 99 99. агар ки махсус шуд бародаро ба ин номеро занг мезанед, мошин савдо мешавад.